ассалому алайкум бародарҷонон, салом ҳама подписчикои Автолайф да суров ҳастам дар хизмати шумо. Рӯзи якшанбеай ва мо омадаем мошинбозор. ҳавоам барф задак. хоб якчанд мошинои гуфтагии шуморо мо ба навор гирифтагием. максимална дастгирӣ мекунем лайко қатӣ дами хинаки мо барои шумо меоем. ана касоида ки чехолу полик аксессуар барои мошинои шумо дар кӯрад, ҳатман хитом метавонед ба Автолайфа биёед. беҳтарин чехоло овардагим доставка барои подписчикора бепула ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон равон мекунем. саломат бошед, худованд меҳрабон ҳаматан нигаҳбон бошад. бинам хеле беҳтарин мошиноро бихарем, дар ватани азизмон кор ва фаъолият кунем. тамошо мекунем, рафтем. 2014 сол Toyota Fielderoи нав бародарҷоно вагон. хоб растамошка шидагиай объёмиш 1.5 гибридай 4 литр аз ход дора. ози ҳамиё гарини хмода бо бисёр шидагиам. шуруъ манавор мегирам, тамошо кунем. хоб бекам будия ина моше. салон аби. салон шам вообще хушчаб да. Зеленкош латаги. Ай тарафа мире. Ай тарафа мире. чанд тамоне имра чанд смакаки? 120,000 сомон гу. Аҳа. Ана ҳамаш ҳуҷҷатош нав моҳӣ. ҳуҷҷат ҳам дора, ҳуҷҷат. ҳамаш нав. Ай растамошкаш то солона ҳуҷҷатш ҳамаш нав кунед. Утил путил ҳамаш. Ҳама чиш як сол ҳуҷҷат, утилизатсия ҳамаш ё растамошка шидагиш ҳамаш ҳаст. 120,000 сомонӣ харидори конкрет набоша, бо ягон чи муомила дора. 88 4 та 1 388 номерои соҳиби мошина. ина хундаи Санта-Фе 2015 бисёри бародаро дар комментариё ки Санта-Феро бигӣ даи дизелай объёмаш. ина мошинчара бинем. 2015 сол свечам хеле тёмносини свети зура без ключавои доступ корейскиам. хоб ина салонаш. кожни салон. хоб автомат обогрев. ҳамаи навратош қоидави кор мекунад. агар хафам бинед. о 145,000 охираш. И ҳуҷҷат дора? ҳамаи чи нав. ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш солона будаст. як ай тараф ҳам бинем. старстоп дай ҳама навош қоидави кор мекунад. 94 38 50 номерои соҳиби мошин. марамат ин аз санъатҳои нав бародарҷоно. соли 2015 вагон мошин растамошка карги нест. мисол дар номтон касе ки бихар растамошка мекунад метавон. хоб боз ҷамъ маҷо чахшу манавор мегирам, тамошо кунем. ина 4 та баллони нав, комплектатсияи фулай, без ключавои доступ дора. ина дастои баршаби никелни. салон шабинен чӣ хел. хоб сидельнику кожа, кожни салон, хоб панорама, обогрев сидени. пеш қафо ҳамаш дора обогрев. яге қафо ҳам бинем. хоб спортчай, патроникои пеш қафо ҳамаш қоидави кор мекунад. машинчаи бекамуди. солои нав гуфтен, ҳамин солои нав шавад барҷон. хоб Америка. ана номеро ака 940 44 11 99. чанд сомаш гуфти акай ки? нахша.
135,000 сомонӣ. Харидори конкрет набоша, бо савдон меша. Нам номро ҳамон меша. Аҳа. Марамат ина Honda серви баударҷоно соли 2007. Хуб объёми 2.4. Ана ози амаҷо шахшу ба навор мегирем тамошо кунем. Ана. Ана саломаш. Даро электро, монитор Android задаги задни камера, мультирул. Хуб, кожа салонаш. Хуб, лук ҳам дора. 125,000 сомонӣ нақша гуфтеса ка харидори конкрет набоша, хайбу ягон сум иншоалло ки муомила дора. Номероша мемонам. Метавонед занг бизанед номи Автолайф. Хуб, корейский вариант. Утилизация дора, налог дора. 4 та балони нав. Парктроники хафо ҳама қоидави кор мекунад. 909 94 38 50 номерои соҳиби мошин. Ягон тараф ҳам бинед. Марамат ки насечкара бародарҷонум 98 солай. Объёми 1.8 механик, ҳуҷҷат, утилизация, тонировка ҳамаш 1 солай. Озамаҷо шахшу ба навор мегирем тамошо кунед. Нархаш 100,000 сомонӣ. Харидори конкрет набоша, муомила меша. 4 та балони нав, классика. Салон шаг мегирем, салонш ҳам як бинед. Ана. Ҳамаги 171,000 пробег дора. Хуб. Дустадари пеш электро. Мебелни буда сунаҷои айош. Мошинча бин чӣ тоза. Ин агар хафо мебинед. خب کسایی در معقول میشه نمره صاحبش هم میمونم میتونین زنگ بزنین خیلی برای شما بیشتر معلومات میتونم. اینا این بد مرسدس هیچ کنه که ببینین خود چقدر تازه که ماشینه اینا پاگوش ببینین بالونونا دیسکوی رادنویی برای نخشی چه اینا پولیک دورا салонш ягон кӯрна ягон ҷошам кӯр надорам. хуб номерои соҳибаш 938 99 05 09. марамат ки нехундаи саната 2015 объёми 2.4 қатъяй ҳози амаҷо шахшу ба номи срочно фурӯшия баодарҷоно гибрид расходаш экономиш няй. Бинен 4 та балони нав, салон шак тамошо кунед, без ключҳои доступ, панорама, ҳама наварота дора. Салонаш сиёҳу сери кожни салон, салон бинен чӣ комфорт ҳай. Америка ҳай. Хоб мультирул, обогрев, автомат, монитори радноӣ, старт-стоп ҳай, старт-стоп, ҳама наваш қоидави кор мекунад. خب این اگر خفا هم بینید لیمیتید کامپلیتاسیای زوروش این اگر طرف هم بینید یا تانیروفکاش میکنید خشم میخرم 115,000 سومونی نمره اکرم همونم میتونید زنگ بزنید خیلی برای شما بیشتر معلومات میتونم 910 09 99 59 номерои соҳиби мошин. хоҳишмандои Camry 220 ин барои шумо бародарҷоно солаш 2011 Camry eski Amerika объёми 2.5 қатъяй ҳуҷҷат утилизация ҳамаш 1 солай. хуб ду гулиштела будаст ина задни камера светчон свети хушрӯя свет сиёҳ салон шак бинед
کلاه اشد خریدگی اینا مانیتور اندروید زدگی نه چخلوش زدگی بکامده ماشینچه 120,000 сомонӣ гуфтеса харидори конкрет набоша. хуб сарсто монитор будаст ҳамаш хӯида мега кор мекуна ана 120,000 гуфтеса бо муомилаи нағзам дора або моторшам бигир бине Toruş. Şu zavatskoy ama şu. ина моторш Ama zavatskoy. хуб номеро чӣ фон табуа камоном д 5 Çort 48 haş. Kısa şaslı. 262 ин номеро соҳиби машина O